ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз барномаи мо ғайриоддӣ ҳаст ва мо мехоҳем бо хоҳиши сершумори шумо қурмасабзӣ омода кунем ва барои ин ба мо сабзиҷотҳои махсуси даркор аст ва мо ҳозир роҳ мегирем ба сӯи бозори Меҳргон. хуб, меравем. ва алон ман дар бозори Меҳргон қарор дорам ва мо қарор додем бо Бону Фаришта инҷо вобухӯрем ва он кас барои мо нишон медиҳанд ки аз кадом сабзиҷотҳо истифода бояд кард барои ин таом. Чун шахсан худи ман ҳам намедонам ки дар Душанбе маҳз ин сабзиҷотҳоро аз куҷо бояд пайдо кард. ва хушбахтона ки Бонуи азиз, дӯсти меҳрабони ман розӣ шуданд ки ба мо биомӯзанд, нишон будиҳанд ки аз куҷо метавон ҳама маҳсулотҳое ки барои қурмасабзӣ лозим аст мо пайдо карда битавонем. барои ҳамин барномаро бо диққат бубинед. дӯстони азиз, Бону Фаришта ҳамроҳи ман ҳастанд ва ҳоло ба мо тавсияҳои худашонро ва оне ки мо чӣ гуна ин таоми маъруфи эрониро дуруст кунем ва кадом сабзиҷотҳоро истифода кунем барои мо роҳнамоӣ мекунанд, нишон медиҳанд, ёд медиҳанд ва фикр мекунам ин барои ҳамаи мо муфид хоҳад шуд, зеро на ҳама сабзиҷотҳо дар Душанбе пайдо карда мумкин аст ва ин як лутфи худованд аст ки ин гуна дӯст барои ман ҳадя кард ки мо метавонем роҳат корамонро осон кунем. марҳамат. با سلام خدمت همه دوستان عزیزم. امروز میخوام یک پلوی ایرانی که بسیار معروفه و بامزه ترین اوقات ایرانی است که فکر نمی کنم یگان ایرانی یافت بشه که قرمه سبزی رو نقض نبینه. رنگ آش پلوی شما که تمام ملیتونه، قرمه سبزی ما هم تمام ملی است. البته افغان ها هم این اوقات دارن. امروز با هم میخوام بریم که ببینیم که چه وسایلی رو برای تیار کردن این اوقات باید بگیریم. مخصوصا برای اونهایی که در دوشنبه زندگی میکنن و دسترس کردن همه اون سبزیجات ها برای اونها دشوار است. فکر میکنم کمک های بانو فرشته برای ما واقعا خیلی خیلی گران هستند. از اون کس صمیمانه تشکر میکنم. من بسیار خرسندم که شما رو ملاقات کردم. من هم از دوستی با این بانوی مهربان خیلی شاد هستم. кадбонувони азиз, ҳозир мо вориди бозори Меҳргон мешавем ва ҳозир ба тарафи ҷое ки сабзавот мефурӯшанд, сабзиҷот мефурӯшанд, он тараф мегузарем ва асосан барои шумо ҷои тара ва худи тараро нишон медиҳем. барои оне ки бисёриҳо чӣ намуд дорад ва дар куҷо фурӯхта мешавад дар шаҳри Душанбе намедонанд. ман ҳам рости гап намедонистам ва худи Бону Фаришта ба ман нишон доданд ва дигар сабзиҷотҳояш барои шумо ошно аст, мисли гашнису ҷаъфариву ин алафҳои дигар барои шумо шинос аст ва ман танҳо мехоҳам ки махсус ҷои тараро нишон диҳам ва шаклашро ки чӣ намуд дорад ва барои 4 нафар чӣ миқдор гирифтан даркор аст. ва худи масалан анамин эрониҳое ки дар Душанбе зиндагӣ мекунанд ба анамин акай Абдулҳамид оварда тухми тараро доданд ва он кас парвариш карданд ва танҳо дар як ҷо фурӯхта мешавад. اینکه ببین ما مثلا یک دفعه 5 کیلو تره می‌خوریم. 2 کیلو گشنیز، 2 کیلو پتروشکا، 2 کیلو اسفلاف. شنبلیله هم که در اینجا نیست، قاقشو داریم. تو شنبلیله برات میاد. باز با من چی میاندازم؟ بریم خونمون باید. جمدانا سلام علیکم. سلام. خوبی آقای عبدالعزیز؟ نازی؟ خدا باشکر. شما نازید؟ سلامت باشید. سلامتی نازد. خانواده بچه نازد. همه خوب. شما خوبی؟ نوروزت مبارک. شما دم مبارک. سلامت باشید. رحمت. قرارات با مزه خوشبو. آره با مزه. نه. نقص. بعد این چطوریشه؟ ببین چقدر فرق میکنه. این دوهاش.
و بوش خوشبو نیست ولی اینا بوش خوشبوه تگش فرق میکنه میبینید از این میگیریم با چی میگیریم؟ گشنیز برای 4 نفر برای 4 نفر همین قدر کافی هستن؟ میشه نیم کیلو برای 4 نفر تره همین گندمه افغانه هم اینو دارن جوره منه Yavrum sabahleyin şöyle yaptım haydi. ها این سلام خوبی؟ رحمت ارگانی بسیار بامزه است خب قربانان عزیز من اول در خانه هستم و محصولات های ضروری رو خریدم و این تره هست نیم کیلو گرفتیم گشنیج و جعفری نیم کیلو گرفتیم قریب 10 بنچگی همه این محصولات برای 4 نفر تیار می شود و از اسفناج یعنی شپینات بروسی نیم کیلو گرفتیم 10 بنچه و از شنبلیلا نیفتیم بونو فرشته به من لطف کردن و خودشون از خشک داشتن دادن و از این لیمو هم در بازار بود گرفتیم لیموی خشک و آبی خوره خوب شروع میکنیم همه کبوتی ها رو من تازه شستم و جز از همین تره دیگرش برای شما شناس است این جعفری، گشنیج و شپینات به زبان روسی، اسفناج به تاجیکی و همه همین سبزیجات ها خیلی که میبینید برابر هستند همش نیم کیلوگی هست با 4 سبزیجات اساسی برای همین طعام که ضرور است به شنبلیلا هم میشود و 4 تای اساسی همین هست در بازارهای دوشنبه هست و اکنون همه آنها رو майда реза мекунем ва ин кор барои шумо ошно ҳаст. ҳамаи кабутиҳоро реза карда гирифтем ва акнун барои мо як деки кушод дар кор ҳаст ва ҳамзамон маҳсулоти гӯшту чизҳои дигаре ки барои таом дар кор аст ҳамаи онҳоро ҳам тайёр мекунем ва ҳардуи ин корро баробар иҷро мекунем. Сараввал заъфаронро дам карда мегузорем ба мо ҳоло ҳамин миқдор лозим аст онро дам карда печонида канор мегузорем ва ба деки тоза ва хушк кабутиҳоро илова мекунем ва оташи мо бояд миёна бошад ва кабутиҳоро то замоне ки обашон пурра хушк шавад тафт медиҳем. яъне ҳозир агар дар навор нигоҳ кунед маълум мешавад ки чӣ хел кабутиҳо об мебароранд оҳиста оҳиста албатта ва то замоне ки рангаш тағйир ёбад пурра обаш хушк шавад мо ана ин кабутиҳоро тафт медиҳем ва дар деки дигар ҳамон бошад ним пиёла равған мерезем 2 дона пиёзро то мулоим шуданаш қариб тиллоранг шуданаш бирён мекунем баъдан ба он каме зарчӯба меандозем вале деги кабутидорро фаромӯш намекунем бинед аллакай об шудааст ва тагуру кардан мегирем бинед чӣ қадар об шуд ва бояд анамин об пурра хушк шавад ва боз деги дигарамонро ҳам нигоҳ мекунем каме зарчӯба меандозем ҳамаро омехта мекунем ва гӯштҳоро илова мекунем гӯшт ба миқдори лозим чӣ қадаре ки ба худатон маъқул аст ман ки барои 4 нафар тайёр мекунам ҳамин қадар гӯшт кофӣ ҳаст тақрибан қариб 700-800 грамм аст як устухон ҳам гузоштам ва бибинед ки кабутии мо пурра обкушоид ва анакнун оҳиста оҳиста чӣ хеле ки мебинед обаш пурра хушк шудааст дигар об надорад ва баъдан ним пиёла 100 мл равған меандозем
ва хуб омехта мекунем. Яъне ним пиёла ба деги дигар андохтем, ним пиёла ба ин дегамон равған андохтем. акнун 10 дақиқа расо 10 дақиқа таф медиҳем ва инҷо гӯшту пиёзи мо ҳам аллакай тайёр шудааст. баъди 10 дақиқа таф додани кабутӣ онро бо гӯшт илова мекунем. 2-3 дақиқа таф медиҳем ва акнун ба он 5 паймона об баробари 1 литр об меандозем ва лубие ки қаблан тар карда будем онро илова мекунем. луби инҷо ман 1 паймона гирифтаам ва лубиро андохта 1 қошуқ намак мекунем ва хуб ки ҷӯшид сарпӯши дегро пӯшонида оташро паст карда 4 соат дар оташи паст мегузорем биҷӯшад ва лимӯи амонии хушк ки мо аз бозор гирифтем онро бо 2-3 сурох мекунем бо чангак, лимӯро илова мекунем ва 1 қошуқ шамбалилаи хушк. ҳамаро хуб омехта карда ним соат сарпӯши дегро боз мепӯшем. баъди ним соат ба он 2 қошуқ оби ҳураи ангур ва 2 қошуқ заъфарони дам карда ҳамаро хуб омехта мекунем. боз ним соати дигар ҳамон хел дам мепартоем. дар оташи паст сарпӯши дегро пӯшонида мемонем. хуб баъди 4 соат таоми мо тайёр шудааст ва аз рӯи қоида бояд равғанаш дар рӯяш ҷудо шуда истад ва чӣ хеле ки мебинед равған дар рӯяш аст ва таоми мо пурра тайёр шудааст. ва инҷо биринҷ ман қаблан тайёр кардам ва зиришкро таф додам бо маска ва акнун каме маскаву заъфаронро гирифта каме биринҷро омехта мекунам ба он боз камтар аз зиришк меандозам. ин барои ороиши биринҷ ва биринҷро мебардорем аз рӯяш бо заъфарону зиришк ором медиҳем. албатта ин ба тарзи хоҳишу дилхоҳи худатон метавонед умуман ороишам надеҳед, танҳо биринҷ гузоред мешавад ва ин хел ҳам зеботар ва хушмаззатар мешавад. ва акнун худи қурмасабзиро ба лали мекашем. ғафсияшро бинед равғанаш ҷудо шуда истодааст. ғафсияш ҳам фикр мекунам хуб аст ва таъмаш дар воқеъ хеле хеле хушмазза омад. агар шумо барои нисфирӯзӣ ин таомро тайёр кардани бошед дар ёд дошта бошед ки камаш 5-6 соат ҳатто бештар вақт меравад. барои ҳамин аллакай аз саҳари барвақт ё аз нисфирӯзӣ барои ин таом омодагӣ гиред, зеро 6-7 соат вақтатонро мегирад. ва онҳое ки қурмасабзиро дӯст медоранд, дигар медонанд ки маҳсулотҳоро аз куҷо харидорӣ кунанд ва дастур ҳам дар ихтиёри шумо ҳаст. марҳамат омода кунед, ин дастури маро санҷед. умедворам писандатон меояд. то видеои дигар, дастури таомҳои дигар. худованд нигаҳбони мо шумо. ташаккури зиёд ва нӯши ҷом.